дар вилояти Суғд ҳафтаи аврупои иммунизатсия шурӯъ гардид. Ин ҳафта аз санаи 24 то 29 апрел идома мекунад. Он дар асоси фармоиши Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии Ҷумҳурии Тоҷикистон ва бо пешниҳоди Ташкилоти умумии ҷаҳонии тандурустӣ амалӣ карда мешавад. яке аз ҳадафаш ин пешгирии бемориҳои сироятӣ аст. ҳамчунин ба ин васила фаро гирифтани кӯдаконе ки аз ваксинатсия дур монданд ба ҳисоб меравад. ки имрӯз дар Ҷумҳурии Тоҷикистон мувофиқи тақвими миллӣ бар зидди 11 бемориҳои сироятӣ мо иммунизатсия гузаронида истодаем. аз он ҷумла фалаҷ, сурхча, баногӯшак, гулафшон, гулизиндонак, сулфаи кабутак баъд чи бар зидди дарунравии кӯдакон ба наздикӣ ворид кардем ваксина мегӯем пневмококки зидди варами шуш ки бар зидди 13 типаш ҳаст. мақсади асосии ин фаҳмонда додан ба мардум ки вақташ ба иммунизатсия гиранд худашон аз бемориҳои сироятӣ муҳофизат кунанд ва аз он ҷумла кӯдакони худро чӣ мувофиқи тақвими миллии таъсисшудаи ҳар як ҷумҳур ҳар як давлат биёранд иммунизатсия кунанд. ин амал яъне иммунизатсия ҳафтаи аврупоӣ ҳамасола гузаронида мешавад. аз рӯи таҳлилҳои оморӣ наздик ба 500 нафар кӯдаконро ки ваксинатсия нагирифтаанд ба қайд гирифта шудааст. ошкоршавии онҳо ҳангоми ташрифи хона ба хона аз ҷониби ҳамшираҳои тиб сурат мегирад. мутахассисон мегӯянд ки гирифтани ваксина барои ҳар кӯдак зарур аст, зеро он барои пешгирии бемориҳо мусоидат мекунад ва дар организми кӯдак иммунитет ҳосил мешавад то зидди бемориҳои сироятӣ мубориза барад. ҳар сол то 500-600 нафар кӯдакон дарёфт мекунем ки вақташ ба иммунизатсия нагирифтагӣ. сабаби ин ба чӣ орда мерасонад иммунизатсия нагирад? фақат чи гардиши вирус сар шавад ё ягон вирус ворид шавад бемориҳо ба қайд гиранд, хатман кӯдаконе ки ё шахсоне ки иммунизатсия надоранд вирус омада хел гӯимага мечаспаду халос ё ки ба ин беморӣ гирифтор мешавад. лекин якче қайд кардан дар кор ки ҳозир аз ҳама бадтарин ё тезпаншаванда ин вируси сурхча русиш ба кор мегӯем. ҳозир агар мувофиқи маълумоте ки ҳаст дар тамоми давлатҳои бисёри давлатҳои аврупо аз он ҷумла дар қариб 44 вилояти федератсияи Русия ҳозир чи сурхча ба қайд гирифта шуда истодааст. ин як албатта калонсолон бисёр вазнин мегузаронанд. ҳар рӯза маълумот мо дорем бисёр вазнин мегузаронанд. дар ҷумҳурии Тоҷикистон барномаи миллии иммунопрофилактика барои солҳои 2021-2025 амал мекунад. ин барнома бо қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон аз 27 феврали соли 2021 рақами 51 тасдиқи худро ёфтааст. барномаи мазкур барои ташкили иммунизатсия барои кӯдакон ҳамчун ҳуҷҷат ҳисобида мешавад. барои гузарондани ваксинатсия дар анборҳои маркази иммунопрофилактика тамоми вояҳо бо сӯзандору мавҷуд мебошад. дар маркази саломатии деҳоти Ёва мо низ аз санаи 24 апрел иммунизатсияро он кӯдаконе ки боз мондаанд ё тибқи нақша бояд иммунизатсия гузаронанд фаро гирифта шудааст. имрӯз санаи 25 то ин муддат 12 нафар кӯдакон тибқи нақшаи миллии эмкунӣ ба иммунизатсия фаро гирифта шуданд. албатта чунин шахсон низ дарёфт мешаванд дар минтақа, лекин мо ҳамшираҳои тибби оилавӣ, табибони тибби оилавӣ, сардухтури марказро огоҳ менамоем ва бо ин шахсиятҳо суҳбатҳо, корҳои фаҳмондагӣ гузаронида шуда онҳо низ ба иммунизатсия фаро гирифта мешаванд. гарчанде дертар гиранд ҳам ба иммунизатсия албатта фаро гирифта мешаванд. ваксинаҳо барои пешгирӣ ва назорат кардани бисёр бемориҳо дар байни аҳолии сину солашон гуногун кӯмак мерасонанд. маҳз барои ҳамин ҳафтаи аврупоии иммунизатсия соли 2023-ро соли иммунизатсия эълон кардааст то ин ки давоми сол диққати махсус ба он дода шавад. вобаста ба паст кардани сатҳи фарогирии иммунизатсияи кӯдакон, махсусан фарогирии кӯдакони аз иммунизатсия бозмондашуда дода шавад то аз бемориҳои гуногуни сироятӣ пешгирӣ карда сиҳати насли нав таъмин карда шавад. гузориши Мафтунашкурова, Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилоотии Хабар.